Муддати як сол мешавад, ки ҳама мунтазири консерт, хурсандӣ, рақсу бозӣ ҳастанд ва инак имсол яке аз нахустинҳо шуда Муҳсини Даврон бо ҳамроҳии Муяссара Деҳқонова баъди маргаш дар сари қабраш гиристанҳо чӣ суд. Аз қафои тобу дастат дод гуфтанҳо чӣ суд. Азм карданд то консерти худро санаи 20 май соати 14 дар театри мусиқӣ драмавӣ ба номи Маҳмудҷон Воҳидов баргузор намоянд. Худованд ҳама рӯзи назм расонад. Яке дигар вазминша бихонем. Консерт ройгон аст, хайриявӣ аст ва аз ҳамаи шумо азизон танҳо як хоҳиш, як кафдуо барои духтарчае, ки дар бистари беморӣ дар беморхона хобидааст. Таронаҳои наву навтарин аз албоми тозаэҷоди Муҳсини Даврон фарзанди бо имон биде ҳар бандаи ва Муяссара Деҳқонова барои шумо пешкаш карда мешавад. Ҳам бахту давлати ман, ҳасти ҷигарбанди ман, ҷони ман, фарзанди ман, фарзанди дилбанди ман, ҳам бахту давлати ман, ҳасти ҷигар. Биёед азизон, лаҳзае аз ташвиши зиндагӣ фориғ бошед ва дар фазои санъати воло ва садои хуши Муҳсини Даврон бирақседу хурсандӣ намоед. Ҷонако Ассалому алайкум, меҳмонони азиз. Ман ҳамаи шуморонро ба ин консерт хушомадед мегӯям. Барои шумо ид муборак. Ҳамкорон: Радиои Диёр, Дискомания Алишер, Дискомания Фаррух. Сарпарастон: Наргиза Холматова ва Ҳамзиямоҳ Мирзоева. Дӯстони азиз, мардуми Кани Бодом, хуш омадед бори дигар. Чӣ шумо хастед охир? Сурудо маъқул неянд чӣ бало? Иқа суруде ба маънӣ мехонем. Худо аз ҳама мо розӣ бошад. Ман имрӯз барои шумо як сюрприз мекунам. Ҳатто дар шаҳри мусофирӣ рафтам, дар Федератсияи Россия, ки ду консерти беҳтарин додам. Дар он ҷо якчанд оҳангҳои нав хондем ва шукри Худои бузург, ки дар Аш якчанд консертҳо мондагам ва дар шаҳри Истаравшан мондам ва ман имрӯз дар хизмати шумо ҳастам ва худи паго дар қасри мошинсозон мешавам. Ина ҳамаи шуморо даъват мекунем. Ина ма дина шаб дуруст шуд, барои шумо як суруди ӯзбекӣ тайёр кардам. Худо кунад, ки ба дили ҳар яки шумо ҷо шавад. Рафтем. Хуш омадед бори дигар. Sorulardan soru bir sochim so'lar, meni esa ko'zlarimda yosh tomchilar. Меҳмонони консерт: композитор ва сарояндаи маҳбуб Рамшед Пардаев, ман аз ин дунё чӣ хоҳам ғайр аз ту эй ҳамнафас, ёри азизи дилам ту ҳастиву зиндаам бо меҳри ту, ташнаам бо гуфтугӯ, ҷони ман якдам биё бо нишинем рӯбарӯ. Ровӣ ва ҳамзамон сароянда Рухшед Пардаев. Ин консерте ки имрӯз барои шумоён пешниҳод карда истодааст, корманди Радиои Диёр Собири Нодир. Тани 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 тан танҳоям, раҳи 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 ту мепоям, туки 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 ту медонӣ, ману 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 ман шайдоям. Рақамҳои тамос: 92 877 79 93, 98 583 04 05. Имо, Вайбер, Ватсап, Телеграм: +7 912 388 77 89, 918 47 85 47. Муҳсини Даврон ва Муяссара Деҳқонова аз шаҳри Конибодом.